Ассалому алейкум, ҳамакаска. Ҳозир дар шабакаҳои интернетӣ як темаи дурӯғ ҳамин дым рафтестай. Мақсад ба воситаи мевагиҳо бемории спида паҳн кардастиянд. Дар аввал ман бовар кардам, баъдан қатъи профессионалҳо ҳам суҳбат шидем. И дурӯғай, ганда дурӯғи бадай. Спид танҳо ба воситаи алоқаи ҷинсӣ, хун ва аймодар ба фарзанди дар батнаш буда мегузарад. Ӯ вирус дар даруни мевагӣ зинда буда наметавонад ва истодаам наметавонад. Мақсад бизанен калаву пӯст, фарзандотондан битиен мевагира, ки бо айнихватка витаминов қурбонӣ нашен. Ҳозир ина факт чанд мемонам, бинед. Аллоҳ нигаҳбон.